Ба 5 мегирифту гуфта болои одам мебурои охи. Вақти саҳар. Салом алейкум устод. Ин шеъра бин, ин қофиябандия бин. Устод, салом алейкум. Устод, салом алейкум. Салом, салом. Мебахше, баъди ҳамун духтарак рафтан мо сеюм бораи салом додем. Ин хеле ҳолатҳо мешавад. Марҳамат. Ному фамилия. Аки устод, мо ҳам ному фамилия дорем, бо ҳам кам кам кличкар ҳам дорем. Ному фамилия. Крилов Чархали. Крилов. Исто ки и чархи пеши ё қафо? Устод, мо китайскием, кадом тараф дамонанд мешавад? Аку устод, мо чихе мо марҳамат шогирд. Мо билет чихе мегирем, билети дасту банд ҳама. И қати иша қапидагимиш, қати мо билет гирифта наметонем дига устод. Э, чӣ гап шиде? И чока? Мо билет дига мо бе билет бояд ҳамин хем гузарем устод. Чока де, и чӣ гап шид? Задан. Ки? Ҳамин дурини автобуси нав дур омадем, ба як умед шидем ки ду та мусафед ҳамин бари боло ҳам қиз зад ки. Гуфт ин соли ҷавононе дига мода хоб нест. Як одами одам набинад, аз куҷо одам шавад, гуфтам бузурге. Одами одам набинад, набинад, да? Не, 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 не. Одама бе ягон сабаб намезананд. Албат ягон номақлӣ кардӣ, ягон калона ҷо надодагистӣ. Не, не, ман ҷо додум, устод, ами ҷо додум ки ами фуроваран қалапасте. Ами яқа тинук хор рафтем дига тамом шудем. О дар урфият меган ку гов омад гусола чикор мекунад? Ҷо метиҳад. Ҳурмат, иззат гуфтани чиз ҳаст. Ҷо метиҳад. Ҷо метиҳад устод. Аки мо дига ҳами хемерем устод. Бахши шогирдҷон, як лаҳза. Лабай. Ҳа, ки? Сардухтур? Ҳа, чӣ гап? Оилаи ман? Писар? Э, не! Э, ҳози, ҳози, ҳози ман мебиём, э! Бача ҷон, эй бача, э роҳати ҷон, эй бача, э бача ҷон, эй бача, э. Устод, тинҷи, устод? Э, тинҷи, тинҷи. Дар 10 соли ҳаётамон нав фарзанддор шудем, э шогирд фарзанддор. Шумо, э муборак шумо устод, табрик, табрик. Пай қадами мо, пай қадами мо панҷамоне устод. Пай қадами мо нағзе устод, пай қадами мо нағзе. Э рости гап, устод шуморо дидам. Бача ҷон, эй бача. Эй, касалош қапи чи устод? Устод, ҳамин шуморо дидам, рости гап илҳомам омад. Вақте ки шуморо дидам, ман илҳоми сурудхоним омад. Барои писари шумо як суруд хонам устод. Э хон, э якта хонам устод. Э хон, э бача ҷон. Устоди мо писардор шуд. Қарсак бизанем. Устод писар муборак. Шине. Образа дар омадест. Шогирд, раҳмат, раҳмат. Миннатдор, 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 миннатдор. Давом дорад. Не, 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 раҳмат. Шогирд, раҳмат.